сабти номи иқомат ва ё регистратсия танҳо дар макони зист. Ин тағйироти навест ки бо дастури президенти Русия Владимир Путин ба қонуни буду боши хориҷиён дар он кишвар ворид шуда акнун ба иҷро даромад. То кунун муҳоҷирони корӣ аз ҷумла тоҷикон худро бо нишонии ширкати кордиҳанда ва ё шахсони миёнрав сабти ном мекарданд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ҷузъиёти тағйироти нав ба қонунҳои Русияро омӯхт ва ҳоло бо мо дар студия аст. салом Абдулло. То куҷо тағйироти нав ба будубоши муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия таъсир хоҳад дошт? салом Шаҳло. Муҳимтарин тағйироте ки қонунҳои Русия барои муҳоҷирони тоҷик ба бор овард, ин маҳдуд шудани макони сабти иқомат аст. муҳоҷирони корӣ токунун ҳақ доштанд худро бо нишонии ширкати кордиҳанда, меҳмонхона, хобгоҳҳои умумӣ сабти ном кунанд. муҳоҷирон дар чунин маконҳо худро сабти ном мекарданд, вале амалан дар дигар ҷой зиндагӣ мекарданд. аммо ҳамакнун қонунҳои Русия сабти номи муҳоҷиронро дар ширкату корхонаҳо манъ кард. яъне онҳо дар ҷое ки воқеан зиндагӣ мекунанд, ҳамон ҷо худро бояд сабти ном кунанд. Абдулло, ин бебандуборӣ ба хотири чист? чаро муҳоҷирон дар ҳамон маконе ки сабт шудаанд зиндагӣ намекунанд? бубин Шаҳло, нахуст ин ки муҳлати сабти макони иқомат маҳдуд аст, яъне 15 рӯз. дар ин муддат муҳоҷирон бояд ҷои зисти худро ёфта, пеш аз ҳама соҳибмулкро ризо кунанд ки ба онҳо иҷозаи сабти ном дар манзилашро бидиҳад. мушкили муҳоҷирон ҳам дар ҳамин ҷо сар мезанад, чун аксарияти шаҳрвандони Русия ки хонаи худро бар ивази пул ба иҷора медиҳанд, розӣ нестанд ки муҳоҷиронро дар он ҷо сабти ном кунанд. хавфи онҳо аз ин аст ки муҳоҷирон мабодо ба моликият ба хонаи зисти онҳо даъво пеш наоранд. чанде аз ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон ки ман ҳамроҳашон суҳбат доштам мегӯянд, бисёре аз иҷорадиҳандагон дар Русия миллатгаро ҳастанд. дар кӯчаву таблӯи эълонҳо ва рӯзномаҳои Русия низ зиёд эълони иҷораи хонаҳо ба чашм мехӯрад ки соҳибмулкон ошкоро дар он баён мекунанд ки хонаҳояшонро танҳо ба славянтаборҳо иҷора медиҳанд ва мардумони осиёиву қавқозӣ муроҷиат накунанд. аз ин рӯ бисёре аз муҳоҷирон ночор худро дар дигар ҷо сабти ном кардаву дар хонаи иҷора зиндагӣ мекунанд. аммо бо иҷро дар омадани қонуни нав, ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд ба ин гуна муҳоҷирон хатари аз Русия ихроҷ шудан таҳдид мекунад. ҳастанд шахсоне ки дар дигар ҷо сабт шудагиаст, регистратсияс, яъне худаш дар дигар ҷо зиндагӣ мекунад, регистратсия дар дигар ҷо аст. дар ин ҳолат таҳти ҷарима ба миқдори 5000 рубли русӣ ва аз Русия ихроҷ карда мешавад. таҳти депортатсия, яъне қарор дода мешавад. муҳоҷирон як тараф, аммо ҳоли донишҷӯён чӣ мешавад, Абдулло? мутаассифона Шаҳло, ин талабот ба донишҷӯён ҳам дахл дорад. токунун донишгоҳҳои Русия донишҷӯёни хориҷиро бо нишонии бинои марказии худ сабти ном мекарданд ва донишҷӯён дар интихоби макони зист озод буданд. аммо ҳоло онҳо низ уҳда доранд ки танҳо дар макони зист худро сабти ном кунанд, вагарна ба онҳо низ хатари ихроҷ шудан аз Русия таҳдид мекунад. донишҷӯён метавонанд дар хобгоҳи донишгоҳҳо худро сабти ном кунанд, вале агар дар хобгоҳи донишгоҳ ҷой набошад, онҳо бояд иҷорадиҳандаеро ёбанд ки ризо аст онҳоро дар он ҷо сабти ном кунад ва ин кори саҳле нест. зимнан бештари донишҷӯёни тоҷик ки дар хориҷа таҳсил мекунанд дар Русия ҳастанд. тибқи оморҳои гуногун беш аз 20 000 донишҷӯи тоҷик дар донишгоҳҳои Русия айни ҳол таҳсил мекунанд. фаҳмо рӯз то рӯз мушкилтар мешавад, ба ислоҳи кулли авмин бадтар. сипос Абдулло.